рӯзи 21 октябр дар Ҳармайдон воқеъ дар ҷануби Тоҷикистон на чандон дур аз марзи Афғонистон машқҳои низомии нерӯҳои сипат ё созмони паймони амнияти дастаҷамӣ бо номи Рубеж 2024 ба анҷом расид. ба иттилои дафтари матбуотии ин созмон, дар ин машқҳо ҳудуди 1500 нафар ширкат намуданд, ки бахши аъзами он ба пойгоҳи низомии 201 Русия рост меояд. ривояти тамринҳо аз ҷумла чунин будааст, ки гӯё душмани шартӣ сарҳади давлатиро аз чанд самт убур намуда аҳолии осоиштаро гаравгон мегирад. барои озодсозии минтақаи аҳолинишин қушунҳои дохилии вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон сафарбар шуда минтақаро муосира, гаравгонҳоро озод ва душманро маҳв карданд. бо қарори фармондеҳии қушунҳои зудамали дастаҷамӣ дар минтақаи Осиёи марказӣ барои пешгирӣ аз пешрафти душманони шартӣ тӯбхона, силоҳҳои ҳамлаовар ва нерӯҳои ҳавоӣ истифода карда шуданд ва ин имкон дод, ки душман боздошта шавад ва нерӯҳои зудамали дастаҷамӣ хатти мудофиавиро ишғол кунанд. ба иттилои манбаъ Андрей Сердюков, сардори ситоди муштараки сипат, дар анҷоми ин машқҳои низомӣ гуфтааст: вазъ дар минтақаи Осиёи марказӣ ҳамчунон мураккаб аст ва фаъолияти созмонҳои террористиву экстремистӣ ба он таъсир мерасонад, вале ҷузъиёти бештар дода нашудааст ва маълум нест, ки манзур аз созмонҳои террористӣ кадом созмонҳоро дар назар дорад. сипат як созмони зери нуфузи Москав аст, ки Русия, Арманистон, Беларус, Қазоқистон, Қирғизистон ва Тоҷикистон аъзои он ҳастанд.